Ассалом. Ассалом. Чӣ шумо? Дуруст на. Саломатиён нағзми? Ҳа. Дуруст мишми? Номотон зе шумо? Маҳдияхон. Маҳдияхон, шумо чӣ? Мани номам Ойшахон. Ойшахон, чанд сола шумо? Ман 5 сола. 5 сола. Шумо чӣ? Ман 3 сола. 3 сола. Шумо ака-укоми? Ҳа. Ҳа. Хонанда ҳар дуи худатонми ё бо ҳайми укочотонми, акоми? Не, Марияхон хай. Яхтамо. Хутари кими аҳама? Ҳа. Чанд солави ё? 3 сола ё Марамо. Ҳа, нағз-ку. Ва ё укочотон гирон омтонми? Не. Чупа? Будаша Марияхон об хӯрдаста дастони хорафтиги будим ҳо. Вай, иқа зӯр. Ҳа, зӯр, балки бову мекушад. Бозӣ када мекушад, балки наме бозӣ мекунад. Имрӯз ман бо шумо чизе тайёр кардам. Ҳа, авқот. Авқот. Авқоти чӣ хел? Суюқ, қуюқ? Қуюқ, суруқ. Қуюқ, суюқ, ҳа душмен? Ҳа. Чӣ қадар овардтон? Як ду декча овардтонми? Не. Инҷа мо мӯлде просто. Не. Чӣ қадар? Як косаме? Не. Ҳа. Ҳа, як коса. Кани? Як коса. Куҷо овардтон? Хонамоянда. Е, ман аз куҷо рафта гирам куве? Хонамо гуфта рафта гире. А хонтон рафта гирам меку? Ҳа. Хонтон куҷонда ки? Хонамо ӯ сунанда. Ҳа, ӯ сунанда. Ҳа. Анча дурми? Ҳа, дур. Ва рафта омадан пули такси қимматтар мефурод, не ки? Ҳа. Пули такси ки қиммат мефурод. Ҳа. Навардтон де? Не. Ким тайёр карде? Ва? Худтон тайёр кардагитон неме? Не, кардагӣ мо наметонем. Е, ино метонистагӣ бо ин де не ки? Метонидан шумо? Ҳа. Ҳа, ҳама корро метонад ино. Ҳа. Чӣ хел корро метонид бо? Коре ба сар када метонам, фуре када медонам, пок када медонам. Яхти, ҳама корро бидид аллакай, а? Ҳа. Ҳозир ба қариби гӯё ид омдост. Не. Иҳа, 23 феврал омдост. Ҳа. Иди чӣ буд? Мошин. Иди мошин? Ҳа. Чӣ хел мошин? Мошини зарики. Мошини зарики? Ҳа. Чӣ хел вай? Яъне мултик мегӯям? Ҳа, мултик. Барои шумо чӣ? Барои ман ҳамту ҳама ҷоя пок мекунам. Вай, ҳоле ҳам мо атмосфери хона ба сар кунем, да? Ҳа. Ҳа. Ман ҳам меравам, ҳам ҷумчаӣ мекунам, ҳам ҳама ҷоя пок мекунам. Ҳама корро шумо кунтон, ягон кас хонатонро дам мегирамми? Ҳа. Ки? Дадом, вам, Дам Марияхон, ман. Дам гирифта мешинтонми ё Ҳа. кор мекунтонми? Кор мекунем. Ҳадда мо кор мекунем, сои ғелагзда мешинем. Ғелагзда мешинтон? Ҳа, Марияхон, бабай. Ҳар рӯз соати чанд ба хоб меритон? Ихе корҳои мӯл кардӣ? Торик мешавам, мехезем. То бевақта кор мекунтон де, а? Ҳа. Вай, қариб то 10, 11 шабами? Ҳа. Вай, ин ягон кас шуморо ойлик ҷудо мекунад, кира мехоҳӣ кор? Ҳа. Чанд пул ҷудо мекунад? Ҳозир ҷавоб мекунад. А? Ҳозир ҷавоб мекунад. Чӣ мекунад? Ҷавоб мегирад. Ҷавоб мегирад? Ҳа. Ким шумо пул ҷудо мекунад? Ҳамаи пул метиҳад, ёлгол метиҳад. Вай, дадотон аст ё? Ҳа, дадом. Ҳа. Кироя, агар ҳамин имрӯз хонаро ба сар кунӣ, Ҳа. гуфта, чизе метиҳанд шуморо? Ҳама чиз. Вай, чизое ба маза-ми? Ҳа. Чизе, например? Йогурт, банана. Йогурт, банана, а? Сони шоколад. Ҳамин гӯятон ақибати сета бачаанд шумо? Ҳа, бача. Ҳа. Гадомитону гапотони дадотон гӯш мекунанд? Ҳа. Ани киме? Ваме. Ҳа. Ани шумое неме? Ҳа, дамое. Ҳа, ҳардутоне? Ани Ҳа. бучатоно вообще гӯш намекунам? Ваёе, ваме, дадома, домо мешан, кели мешан. Ҳа. Сои той беререм ки. Кай ба домоту келин мешан? Хорус. Ким домод келин мешавад? Вам, дадом, махелак меша. Буватон, дадотон ҳар рӯз домод келин мешаванд? Ҳа. Зӯр ку? Сон хонамо тӯй меша. Сони хонатон тӯй мешавад. Конечно, домоту келин биёд, ҳама вақт тӯй мешавад. Ҳа. Шумоям келин мешид мекалон шавид? Ҳа. Ҳа, кай бе? Ҳозир. Ҳозир? Ҳа. Яхти, тайёр муши ҳама чиз? Ҳа, тайёр. Артист гуфтагими тӯйхона? Тӯйхонаи мо инҷа. Ҳаминҷа тӯйхона? Ҳа. Шуд гап нест. Шумо уже барандатон ҳай? Ҳа. Тӯянда? Ким барандатон? Балачи мо. А? Балачи мо. Не, баранда, баранда. Тӯйба ведущий, ведущий. Ҳа, ведущий. Ведущий. Да. Ведущий мана, минҷанда. Да. Мана, мана. Ведущий вай. Тӯй. Ҳа, ведущий тӯй. Баранда тӯй, а? Ҳа, баланди тӯй. Баланди тӯй, да. Ҳа. Ҳамуно. Артист бе кима гуфтитон? Артист бе Пачаво. Кима? Артист бе Пачаво. Кима? Артист бачаҳо. Бачаҳо. Ҳа. Бачаҳо. Бачаҳои знаменитыми? Ҳа. Ҳа, чӣ хел шуд шоява бачаонда? Шӯланда артист ҳай. Шӯланда артист ҳай. Хорошо. Канначой гуфтимми? Ҳа, да. Канначи гуфтаги, а? Да. Доирачи ки омдаги? Ҳа, да, да. Камерачи чи? Камера, съёмка. Карбана хайку. Кани куҷо омда? У сунанда, адошудаги. Адошудаги. Съёмщикомоям ҳаян хебе. Ҳа. Мошин чи? Лимузин гуфтимми лимузин? Мошин адошудаги. Мошин адошудаги. Пиёда мерим якон? Ҳа, пиёда мерим. Домод ким? Домод дедом. Домод дедотон. Хорошо. Оси тӯи шумо набудми? Должно. Хай. Хай. Ашӯла гуфтосям ҳар рӯз. Ҳа, ашӯла гуфтосям. Дам а инҷа, дам а инҷа, ҳа? Информатсия дам гуфтосӣ. Гуфтосям. Дам гуфтосим мо, ҳа. Майлаш. Ҳа. Ҳамин шумо калон шавед, подшоҳ ким мешед? Подшоҳ ма келин мешам. А? Подшоҳ ма келин мешам. Подшоҳ келин, ҳа, келин подшоҳ мешед. Ҳа. Да. А так сони кор бе, кор, масали кор бе. Да, да. Да, чем будете заниматься? Не хочу заниматься. Чё, чё не хочете? Не хочу. Работать? Не так. Как? Катилясма. А калон шуда зе кор мекунед шумо? Ҳама чиз кор мекунам. Беғар аз корҳои хона? Ҳа, да. Да, куҷо кор мекунед? Хонавор. Хонатон бе. Хонатон бе ойлик медодиги одам ҳайми? Ҳа, она ҳай, ёгала ҳай. Ким ҳая? Инҷанда беринонанда ҳама мардуко ҳай. Ҳа, беринанда мардуко мӯл. Ҳа. Бучатон чи? Шумо калон шуд ким мешед? Я бигӯед. Калон шавам келин мешам. Калон шуд келин. Ҳама ӯй тӯянда будим, де, а? Ҳа, Худо хоҳад тӯй барасонадам фақат. Ҳа. Ҳама вақт тӯи хурсанд шавад, а? Да. Да, мы готовы Да. всегда. Да. Усул, усул мекунем ми тӯйба? Хала. Ана якта усул ки нишон медитон меё? Ҳа. Кадом ашёлва усул мекардаги шумо? Ҳа. Шумо буромда рақс мекунтона? Ҳа. Ҳассетон рақс мекунтонме? Ҳа. Шуд, давайте ҳассемо. Бо ҳарфи ширину равон доначаю донача, бо ҳарфи ширину равон доначаю донача, ӯ ба савол дар китшов карда боб, ӯ ба савол дода ҷавоб. Укочтона омдана усулбе. Ҳамин номи? Номшон Марьямда? Марьямхон. Марьямхон. Марьямхон бит якта час кунем. Қалай шумо? Дурустми шумо? Коро зӯрми? Гӯш кунтон, раҳмат шумо меқа омда. Суҳбато кадиги мове. Шумо хурсанд маъқулми? Дако. Да, да. Бо мебидми? Ҳа, бо мебид. Каё мебид? Ҳозир мебид. Ҳозир бо мебид. Хорошо. Кай ба тӯй кун числош? Ман як равам. Ҳозир пага мекунем. Ҳозир пага. Оли аниқ не хебе. Оли ахал не. Аниқ не, шудаги гап нест. Ман шумове тӯҳфа тиям. Мани шумове. Пошо. Раҳмат. Ана шумове. Мани нашам шумове. Эй шумове пошо. Раҳматои калом диготон бе. Мана мей шумове пошо. Мейт. Ана. И секин. Ҳама хай гӯ. Хай кит шоу бентон.